дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ, мухлисону алоқамандони футболи Осиё. Инак имрӯз дар 11 гурӯҳи бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2022 рақобатҳо ба анҷом расиданд ва дастаҳои муваффақ ба бозиҳои ниҳоӣ, ки дар Ӯзбекистон соли оянда баргузор мегарданд, рохат гирифтанд. Имрӯз барои футболбозони мо ҳам рӯзи шодию нишод аст ва маҳз натиҷаи ду вохӯрии гурӯҳи охир Ди ва И, ки бо ширкати дастаҳои мунтахаби ҷавонони Арабистони Саудӣ ва Бангладеш, инчунин Мянмар ва Ветнам 2 соат пештар ба поён расид, заминаи мусоидро барои рохат ба бозиҳои финалӣ барои ҷавонони мо мусоид гардонид. аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи мухлисону футболбозон, роҳбарон ва тоҷикистононро бо ин дастовард, ки дар ин сину сол бори аввал мебошад, муборакбод мегӯем. шодии мо мухлисони футбол аз он буд, ки имрӯз агар дастаи мунтахаби Эрон ба мо кӯмак накарда бошад, пас дар ин мадор Ветнам, ки дар бозии дӯстона бо мо дар Дубай бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом дода буд, вохӯриашро ба мо кӯмак кард ва мо аз ҷои дуюм ба бозиҳои ниҳоии чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон ба Ӯзбекистон меравем. ҳоло бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Эронро мебинед. Ин як бозии хеле зебое буд, ки мо дар иҷрои ҳар ду даста дидем. умуман вохӯрии байни дастаҳои мунтахаби Эрон ва Тоҷикистон дар ҳама сину сол асосӣ ва чи мунтахабҳои ҷавонон наврасон тезтун мегузарад ва инро мо борҳо мушоҳида кардем. Дақиқаи дашум аст ва Ислом Зоиров аз паси хуби капитани дастаи мунтахаби мо тӯбро ба самар мерасонад эстони панҷшанбе ва инҷо дар ҳақиқат агар ба ин вохӯрӣ назар кунем, дар ин ҷо ҳамчунин футболбози дастаи мунтахаби Эрон ҳам хато зад, вале як ҳолати дигаре ба вуҷуд омад, ки дар назди дарвозаи мо муҳофизатгарон хато карданд ва зарбаи ҷаримавии стандартиро Ёсин Салмонӣ дар дақиқаи 13 ба самар расонид ва ҳисобро баробар кард 1-1. имрӯз қаҳрамони асосии ин вохӯрӣ маҳз капитани дастаи мунтахаби Эрон Ёсин Салмонӣ буд. дар дақиқаи 19 ӯ тавонист боз як тӯби дигарро, ки ҳоло мо шумо мебинем, ба самар расонад. дар ин ҷо дарвозабон ҳам мавқеи худро хуб нагирифт. 3 нафар муҳофизатгарони мо имкон доданд, ки Ёсин Салмонӣ ба пеш равад ва тавонад, ки дарвозаи дастаи мунтахаби Тоҷикистонро бори дигар ба нишон гирад ва ҳисобро 2-1 кунад. ҳуҷумҳои пайдарпайи футболбозони мо ҳам хеле зиёд буд. дар як маврид хатои муҳофизатгарон ба он овард, ки довар ҷаримаи 11 метра таъин кард ва ро эҳсони панҷшанбе ба нишон расонид. ин бозӣ то ба анҷом хеле тезу тунд буд. футболбозони дастаи мунтахаби Эрон боз як ҳуҷуми дигар ташкил карданд ва боз Ёсин Салмонӣ дар дақиқаи 45 пеш аз танаффус голи сеюмро ба нишон расонид ва дастаи мунтахаби мо бо ҳамин ба танаффус рафт бо ҳисоби 3-2 ба нафъи дастаи мунтахаби Эрон. ва инҷо ёдовар шудан зарур аст, ки чанд тағйирот ҳам вуҷуд дошт, аммо тарафи қаноти чапи дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин бозиҳо ниҳоят заиф бозӣ кард. дар қисми дуввум вазъиятҳои қулаи голзанӣ барои ҳарду даста фароҳам омаданд. ҳоло ки мо мебинем инҷо эҳсони панҷшанбе як зарбаи олӣ зад, қариб буд, ки тӯб ворidi тӯри дарвоза шавад. як маротибаи дигар бубинед, ин ҳуҷуми дигаре, ки метавонист бо гол анҷом ёбад, вале футболбозони мо боз натавонистанд хати дифои дастаи мунтахаби Эронро рахна кунанд. ба ин нигоҳ накарда футболбозони ҳарду даста кӯшишҳои зиёд карданд. ҳоло боз эҳсони панҷшанбе, боз гузариши ӯ ва боз як зарбаи дигараш ва инҷо дарвозабони дастаи мунтахаби Эрон хуб бозӣ мекунад. Ризо Хоксоз ва мухлисони сершуморе, ки тақрибан 8000 нафар буданд, инҷо аз бозии ҳарду дастаҳо лаззат бурданд. бори дигар як ҳуҷуми дигар аз ҷониби Салмонӣ, бори дигар инҷо қариб буд, ки тӯ ворidi дарвоза шавад, аммо Ваҳдат Ҳанонов пеши роҳи ин зарбаро гирифт. дар чунин ҳолат футболбозони мо ҳам қарор доштанд як маротиба ҳуҷуми мо ҳоло оғоз мешавад ва он ҷо футболбозони мо метавонистанд, ки тӯбро ворidi тӯри дарвоза кунанд. ҳоло бибинед, Салмонӣ капитани даста гуфтам имрӯз бозигари беҳтарин буд, дар ҳақиқат ҳамин тавр ҳам буд ва ин ҷо ин футбол аст ё на. хуб ба ҳар навъ мебинем, ки ҳуҷуми мо аз ҳамин ҷо сар зад ва як партофти хуб ба Эҳсон ва Эҳсон аз дарвозабон ҳам гузашт, вале дар мавриди охир Сомон Фаллоҳ Варнамӣ тавонист тӯбро аз дарвозаи холӣ барорад. ҳисоб баробар шуда нашумкин буд. чун ман гуфтам, ки мо дар ин ҷо форсизабонҳо бозӣ мекунем ва ба якдигар кӯмак мекунем, на,
пеш аз бозӣ ҳам намояндагони ин дастаи мунтахаби Эрон гуфтанд ки Тоҷикистонро имрӯз мо ҳатман бояд ғалаба кунем. Барои чӣ инро ман намедонам, вале ба ҳар навъ инҷо зарбаи Азизбоев ҳам тавассути қайчӣ метавонист ворид тӯри дарвоза шавад, вале дарвозабон дар ҷояш буд. Ризо ва ин тӯбҳоро дошта гирифт. Дар натиҷа бозӣ бо пирӯзии дастаи мунтахаби Эрон ба анҷом расид ва имрӯз мушаххас шуд ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам метавонад ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2022 ба Ӯзбекистон равад. Ин албатта шодӣ ниҳоят зиёд аст, аммо минбаъд муносибати дастаҳои Осиёи марказӣ бояд бо ҳам хуб бошад. аз гурӯҳи А танҳо ба футболбозони ҷавони давлати Қатар муяссар гардид ки роҳхатро ба бозиҳои ниҳоӣ пайдо кунанд. Дар вохӯрии охири худ Қатар бо ҳарифи асосии худ дар гурӯҳ мунтахаби Сурия вориди рақобат шуд. Танҳо ғалаба бар Сурия метавонист ин футболбозонро ба бозиҳои ниҳоӣ роҳхат диҳад. бозиҳои гурӯҳи А дар варзишгоҳҳои давлати Қатар баргузор шуданд ва дар ин ҷо маҳз дастаҳои Қатар ва Сурия аз дигар дастаҳо фарқ мекарданд ва ҳоло мо ҳуҷумҳои пайдарпайи ин дастаҳоро мебинем ки дар мадори ин вохӯрӣ тавонистанд ки ба дарвозаи ҳамдигар тӯб зананд ва ин Абдураззоқ буд ки дар дақиқаи 18 Юсуф Абдураззоқ аз зарбаи хеле хуби футболбозони дастаи мунтахаби тавре дидед Сурия тӯбро аз дарвозаашон гиранд. ҳуҷум болои ҳуҷум буд ва суриягиҳо инҷо Али Башманӣ буд ки зарбаи хубро ба сӯи дарвоза равон кард ва дигар ҳолатҳои бозӣ баъди ин ки голи аввали сурияҳо ба тӯри дарвоза ворид шуд, бозии футболбозони дастаи мунтахаби Қатар дигар шуд, чунки онҳо ҳам дар майдонашон бозӣ мекарданд ва пайваста дар хати ҳуҷум буданд то ҳисобро баробар намоянд. Дар ҳамин маврид як хато аз ҷониби хати дифои дастаи мунтахаби Сурия ба он овард ки зарбаи пеналти таъин шуд ва футболбозони дастаи Қатар ин ҳолатро хуб моҳирона истифода бурданд. ин ҷо хатогиро аслан муҳофизатгар Дия Алҳақ Алмуҳаммад вайрон кард ва ҳоло ин зарбае ки дидед дарвозабон хеле моҳирона Муҳаммад Анас Албитар баргардонид, вале зарба ки сахт буд аз зери дастонаш ба тӯри дарвоза ворид шуд ва тӯбро ваъд ба самар расонид. ин ду тӯб барои ҳарду даста манфиатовар буданд, чунки натиҷа мусовӣ шуд 1-1 ва баъдан футболбозони дастаи Сурия натавонистанд дар дигар бозиҳо пирӯзии худро дар мадори ин гурӯҳ ба даст оранд. Қатар Яманро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод, Шри-Ланкаро бо ҳисоби 5-0 ва ниҳоят ба бозиҳои минбаъда рафт ва ба бозиҳои финалӣ роҳхат гирифт. ин ҳамон лаҳзаҳое ҳастанд ки дар охирин маврид футболбозони дастаи Сурия ҳам ба вуҷуд оварданд. ҳоло тӯбро инҷо бозингаре ки Муҳаммад Алҳалақ ки аз нимаи дуюм ба майдон омада буд, ӯро зада аз пой афтониданд ва ҳамин муноқиша то он замоне идома ёфт ки боз дар миёнаи майдон ҳам ҳамин бозингар Муҳаммад Алҳалақро бисёр дар муқобилаш дағал бозӣ карданд ва довар корти сурх на балки кортҳои зардро ба футболбозони ин дастаҳо мансуб донист ки мову шумо онро ҳоло хоҳем дид. дар ҳақиқат бозингари рақами 17 Муҳаммад Ваъд Албаятӣ корти зард гирифт ва ҳамчунин Муҳаммад Алҳалақ ки ӯро зада аз пой афсоида буданд. ин ҳолат дар ҳамин ҷо сар зад. бубинед чӣ гуна Алҳалақ пешпо дод ва баъдан ҳуҷумҳои пайдарпайи футболбозони дастаи Қатар метавонист бо гол анҷом ёбад. ин як ҳуҷуми хеле хуб аз ҷониби Абдулвоҳид Умарӣ буд, вале тӯб вори дарвоза нашуд. дар гурӯҳи С то имрӯз дастаи мунтахаби Баҳрайн ҳам аз зинаи дуввуми гурӯҳ интизори натиҷаи вохӯрии байни дастаҳои мунтахаби Арабистони Саудӣ ва Бангладеш, ҳамчунин Ветнам ва Мянмар буд, зеро дар бозии марказии тақдирсози гурӯҳи байниҳамдигарӣ аз дастаи Ироқ шикаст хӯрд. Ироқ аз зинаи аввал сазовори роҳхат ба бозиҳои ниҳоӣ шуд.
агар мо дар бораи вохӯрии байни дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва эрон гуфта бошем ки пуршиддат мегузаранд, дар дигар маврид байни кишварҳои арабӣ ҳам ҳамин анъана идома дорад ва дар муқобили ҳам хеле хуб бозӣ мекунанд ва ягон даста имконият намедиҳад ки дастаи дигаре бар он пирӯз шавад. Дар вохӯрии байни дастаҳои мунтахаби ироқ ва баҳрайн мо инро ҳис кардем. ироқиҳо дар дақиқаи 19 тавассути Ҳасан Абдулкарим як голи зебоеро заданд ки аз масофаи дур зада шуд. ҳоло бори дигар такрори ин голро хоҳем дид. албатта сатҳи бозии дастаи ироқ аз баҳрайн фарқкунанда аст ва бубинед ин голи зеборо ки чӣ гуна ҳам бо як зарбаи хуб вориди тӯри дарвоза гардид ва Умар Муҳаммад Аббос дарвозабони дастаи мунтахаби баҳрайн ғофил монд аз ин зарбае ки аз масофаи дур зада шуд. дар қисми аввал боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи мунтахаби ироқ ва ин навбат боз як ҳуҷуми онҳо бо зарбаи Мунтаҳир Муҳаммад ҳам бо гол ҷамъбаст шуд. 2-0 бартарии футболбозони дастаи мунтахаби ироқ дуболо шуд, вале ҳуҷумҳо аз ҷониби баҳрайниҳо он қадар зиёд ба чашм нарасиданд. қисми аввали вохӯрӣ бо ҳисоби 2-0 ба поён расид. дар нимаи дуюм дар дақиқаи 93 боз як шӯълаи ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби ироқ бо задани гол ҷамъбаст шуд. инҷо Суҳайб Раъад голи сеюми дастанро ба самар расонид ва футболбозони дастаи мунтахаби ироқ ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё мераванд. дар ин гурӯҳ ҳамчунин Малдив буд ки дар вохӯриҳо ҳунари хуб нишон надод. Афғонистон бошад ва бозиҳо тамоман ҳозир нашуд. бозиҳои гурӯҳи Д тавре гуфтем имрӯз ба анҷом расиданд ва пеш аз ҳама дастаи мунтахаби Кувайт баъди пирӯзии шоёнаш бар дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ бо натиҷаи 2-1 роҳи худро ба бозиҳои ниҳоӣ ҳамвор кард. дуввумин дастае ки имконияти хуби ба бозиҳои ниҳоӣ рафтанро дошт, ин дастаи Арабистони Саудӣ буд ки имрӯз бо Бангладеш майдондорӣ намуд. бозии байни дастаҳои мунтахаби Кувайт ва Арабистони Саудӣ дар даври гузашта аз беҳтарин бозиҳо буданд. умуман дастаи Арабистони Саудиро дар ҳама сатҳ дар дастаҳои мунтахабро дар назар дорам. мағлуб кардани дигар дастаҳои араб хеле мушкил аст, вале дар ин вохӯрие ки Кувайт дар муқобили Арабистони Саудӣ бозӣ кард, бозии футболбозони дастаи мунтахаби Кувайт аз Арабистони Саудӣ беҳтар буд ва ҳамин ҳоло ки мо мебинем аввал Арабистони Саудӣ бо зарбаи Ал-Бурайкан Фирос Ал-Бурайкан дар дақиқаи 26 ҳисобро боз карданд ва баъди ин голи задаашон каме бошад ҳам шасти бозиашонро пас карданд, яъне умедвор буданд ки ин як тӯбро ба самар расониданд. бибинед ҳоло гузариши хеле хубро аз ҷониби футболбозони дастаи Арабистони Саудӣ, Фирас Тариқ Ал-Брикан ва ӯ баъди голи задааш ба дасташ кӯмак накард, баръакс тавре кард ки футболбозони дастаи Кувайт ба худ омаданд ва пай дар ҳам дар хати пеш пайдо мешуданд ва ниҳоят як ҳолате ба вуҷуд омад ки Бадр Муншӣ бо худголаш ҳисобро баробар кард. аслан ҳуҷум бори дигар биёед такроран мебинем. аз канори рост хеле хуб оғоз шуд. инҷо як муҳофизатгари дигар ҳама корро аз даст дод. сипас капитани дастаи мунтахаби Кувайт бо як ҳолати хеле хуб ба ҳуҷум гузашт. Рашидӣ ва муҳофизатгар дар ин ҷо дар охир ба тӯб расид ва тӯб ворид дарвоза шуд. голи дуюм ҳам боз як лаҳзаи дигар ва голи дуюм ҳам роҳи дарвозаро пайдо кард. ин навбат Юсуф Айд дар дақиқаи 56 бартарии кувайтиҳоро дар ин бозие ки бо усули зебо онро иҷро карданду муҳофизатгаронро дар ҳайрат гузоштанд, бо зарбаи сар тӯбро вориди тӯри дарвоза кард. 2-1 Кувайт ба сафи пеш баромад ва кувайтиҳо бори дигар нишон доданд ки баъди чанд лаҳзае ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат намекарданд, ба бозиҳо баргаштанд ва дар муқобили дастҳои пурқувват бозии хуб ҳам нишон дода метавонанд.
ҳарчанд дастаи мунтахаби қирғизистони ҳамсоя кишвари мо дар вохӯрии нахустини гурӯҳи И бар дастаи мунтахаби Имороти Муттаҳидаи Араб бо нишондоди 2-1 пирӯз шуд, натавонист ба бозиҳои ниҳоӣ рохат гирад. қирғизҳо аз Умон бо натиҷаи 1-0 мағлуб шуданду бо Ҳиндустон мусовӣ бозӣ карданд ва дар натиҷа аз ин гурӯҳ танҳо дастаи Иморот ба бозиҳои ниҳоӣ суъуд кард. дастаи мунтахаби ҷавони Туркманистон дар бозиҳои даври аввали интихобӣ дар гурӯҳи F аз дастаи мунтахаби Урдун бо натиҷаи 1-0 шикаст хӯрданд. Аммо туркманҳо тавонистанд Фаластинро бо натиҷаи 3-1 мағлуб намуда бо 3 имтиёз аз зинаи дуввум ба бозиҳои ниҳоӣ раванд. ҳол лаҳзаҳои ин вохӯриро мебинем. дастаи Туркманистон аз Осиёи марказӣ дар ин бозиҳо дар шаҳри Умон кишвари Урдун вохӯриҳоро доир кард ва аз худ як маҳорати зебо ҳам нишон дод. ҳоло мо мебинем ки Ҳайдаров дар дақиқаи 64 ва 18 тӯбҳоро Самат Ҳайдаров ба нишон расонидааст ва футболбозони дастаи мунтахаби Туркманистон дар ин вохӯрӣ бо ҳисоби 3-1 зафар ёфтанд ва он голҳое ки ҳоло мо ёфтем аз ҷониби Велмурад Балаков ҳам зада шуд, як тӯб аз ҷониби Мусо аз Фаластин ва ин вохӯрӣ бо ҳисоби 3-1 бо пирӯзии Туркманистон анҷом ёфт. бозиҳои гурӯҳи G дар шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи марказӣ гузаронида шуданд. бо сабаби ба ин бозиҳо наомадани дастаҳои мунтахаби Чин ва Бруней, дастаҳои мунтахаби Австралия ва Индонезия дар 2 бозии байни ҳамдигарӣ ғолиби гурӯҳро муайян карданд. агар дастаҳои Чин ва Бруней ба ин ҷо меомаданд, боз бозиҳо нуран алнур мешуданд. аз гурӯҳи H ҳам танҳо як даста ба бозиҳои ниҳоӣ рохат гирифт. ин ҳам дастаи Кореяи Ҷанубӣ мебошад, ки ҳамаи дастаҳои гурӯҳро мувоҷиҳи шикаст кард. Сингапур, Тимори Шарқӣ ва Фаластин ҳаққи ширкатро дар бозиҳои интихобӣ аз даст доданд. Кореяи Ҷанубӣ аслан дастае ҳаст, ки дар мадори ин бозиҳо рақами 1 ҳисоб мешуд ва ӯ бори дигар исбот кард, ки кореягиҳо дар ҳақиқат дар ин гурӯҳ беҳтаринанд. дар дақиқаи 3 аз ҳама голи тезтарин дар мадори ин бозиҳо зада шуд. Ким Чан ҳисобро боз кард, ки ҳоло мову шумо боз мебинем. ин ҳарчанд чунин менамояд, ки ғофилан буд, вале дар ҷои худ ҳамлагар мавқеи хубро истифода бурд. дар дақиқаи 6 аллакай ҳисоб 2-0 Чо Санг-ҷун муаллифи ин тӯбро ба худ гирифт ва голи навбатиашро ба самар расонид. аз ин пештар ҳам ин бозингар дар бозиҳои дигаре, ки Корея дошт, бо Филиппин як тӯб зада буд. дар дақиқаи 25 боз як ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ ба он овард, ки футболбозони Сингапур тӯбро ба дарвозаашон заданд. ин ҳисоб 3-0 шуд ва Маҳлер ҳоло ин зарбае, ки ҳоло бубинед тӯб аз муҳофизатгар ба тури дарвоза ворид шуд, 3-0 шуд ва футболбозони дастаи мунтахаби Сингапур, дастае ки метавонист дар баробари дигар дастаҳо ба пеш равад, натавонист муқобилияти хуб нишон диҳад. қисми аввали вохӯрӣ ва Парк Ҷонг Ин голи 4-ро ҳам ба тури дарвоза фиристод. дар дақиқаи 52 бошад, дар қисми дуввум ҳисоби 4-0 ба танаффус рафтанд. ин бори дигар футболбозони дастаи мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ Чой Ҷунро ба дарвозаи холӣ рӯбарӯ бароварданд ва зарбаи сахти ӯ панҷумин голро вориди тури дарвозаи дастаи мунтахаби Сингапур кард. вале Сингапур як голи зебое ҳам зад аз ҷониби Адам Нур Адам Абдуллоҳ, ки 57 дақиқа буд ва ҳамин тӯб роҳи дарвозаро пайдо кард. хуб ин голи шараф буд, намедонам чӣ голе буд, ки ба ҳар нав дар хотирҳо нақш баст. имрӯз дар гурӯҳи Ай охирин вохӯрӣ бо ширкати дастаҳои мунтахаби Ветнам ва Мянма сурат гирифт. чун бозии байни дастаҳои мунтахаби Эрон ва Тоҷикистон натиҷаи мусовӣ метавонист ин дастаҳоро ба ҳам ба бозиҳои ниҳоӣ барад. мо наворҳои бозии байни дастаҳои Мянмар ва Тайбеи Чинро пайдо кардем.
футболбозони дастаи Мянмар то ҳол ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё нарафтанд ва аз ин рӯ вақте ки ин даста бо Ветнам бозӣ кард ва бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд, ҳама гумон доштанд ки футболбозони дастаи Ветнам дар ҳама бозиҳо ғалаба мекунанд ва танҳо ин даста аз гурӯҳ меравад. Вале имкони ба бозиҳои ниҳоӣ рафтани Мянмар хеле ҳам хуб шуд, чунки дар бозии охирина ки рӯзи 2 ноябр яъне имрӯз сурат гирифт, футболбозони ин даста дар муқобили Ветнам бозӣ мекарданд ва дар сурати дастгирии якдигарии футболи Шарқи Осиё метавонист ки ҳар ду дастаро ба бозиҳои ниҳоӣ барад. Футболбозони ин даста дар муқобили Тайпеи Чин бозии хуб нишон доданд. ҳуҷумҳои аҳлонаашон ба он овард ки дар дақиқаи 80 Каунг Мят Цу тӯбро вориди тӯри дарвоза кунад ва бо ҳисоби 1-0 футболбозони дастаи Мянмар ба пирӯзӣ ноил шаванд. Ва ҳоло он фурсат ҳам фаро расидааст ва ин голи Каунг Мят Ту аст ва футболбозони дастаи Мянмар ба бозӣ бо дастаи мунтахаби Ветнам бо як рӯҳияи баланд омаданд ва дар натиҷа ин ҷадвале ки ҳоло шумо мебинед, ҷадвали мусобиқот баёнкунандаи он ки Мянмар оё ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё рафт ва ё не. аз гурӯҳи Ҷ ду даста Малайзия ва Таиланд дар муборизаи пуршида тавонистанд ба бозиҳои ниҳоӣ рохат гиранд. вохӯрии байни ҳамдигари ин дастаҳо дар гурӯҳ бо нишондоди мусовии 0-0 хотима ёфт. ва ниҳоят дар гурӯҳи охирин К танҳо дастаи мунтахаби Япония рохати бозиҳои ниҳоиро пайдо кард. Япония бар Камбодия 4-0 ва Гонконг бо ҳамин натиҷа пирӯзӣ ба даст овард. ҳоло ҷадвали беҳтаринҳои ҷои дуюм пешкаши шумо мегардад. Дастаи Таиланд бо 4 имтиёз дар садр ҷойгир шуд. Туркманистон ҳам аз ҳисоби таносуби тӯпҳо дар ҷои дуюм, Арабистони Саудӣ ҳам аз ҳамин нигоҳ дар ҷои сеюм ва Тоҷикистон дар ҷои чорум қарор гирифтанд. Ба ҳар нав мо тавонистем ки аз Тоҷикистон ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2022 равем. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистону Осиё аст. аз хабарҳои навин қафо намонед ва барномаи моро ҳар ҳафта тамошо кунед. бо орзуи хонаободӣ, таби хуш ва истироҳати бо фароғати шумо барномаи навбатии худро ба анҷом мерасонем. хайр то боздид. худро эҳтиёт намоед.